Тоҷикистон, ҳар куҷое рафта ман аз оғӯши ту, доманамро ман такидам раҳ дар ҳар қадам, аз заминат гарди хоке кам накардад. ҳар куҷое об дидам, қатрае хӯрдам агар, ман гирифтам қатрае дар чашм, то ба дарёят фишонам, оби дарёят шавад як қатра бисёр. По ба ҳар хоке ниҳодам, гарди хокеро гирифтам дар сари миҷгон, то ба саҳроят фишонам, хоки саҳроят шавад як зарра бисёр. ҳар куҷое санг дидам, даст бурдам бар сараш чун бар сари фарзанди хеш, бо навозиш гуфтам ӯро аз Бадахшон кандааст, тифли ширхоҳӣ маро аз банди пистон кандааст. Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озоди ту. аз ту ман сарвар намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардам бас аст.